Смартфоне ки iPhone даже коробкаи ира комплект ира мештар мекунад. Салом алейкум дӯстон, имрӯза телефон абзори кӯтоҳ дар бораи телефони Tecno Spark 20 Pro ки видеоро то охир тамошо кунед, дар борааш маълумот метавонед, дизайнаш ба шумо нишон медиҳам, нархошан гап мезанам ва дар ин комплект чиз дора надора ҳамаша ба шумо якта ба якта мегӯям. Ва агар шумо подписатсия кардаги набошед, подписатсия кунед, дар видео лайк монед то дигар ё рафиқтон тамошо кунанд. Телефони Tecno Spark 20 Pro аввал дар ин комплектация сар мекунем. Ин телефон дар ин комплектация чӣ дорад? Якта блок дорад ки блокаш 33 ватта мешавад, блоки оригинал ай компания Tecno худ. Аксола гарантия официальный дар ин компания Tecno худаш ва якта дига боша кабели оригинал, пленка ва чихоли прозрачный дорад. Дизайнш ба шумо нишон медиҳам, дизайни телефонҳоро бинед ки ба телефонҳои iPhone пашти монандаи корпусаш ва ин телефонҳо боша патоки нав шуда магазин овардагием ки ва шуморо тарзи кор карданаш ба шумо нишон медиҳам. Телефон боша экранаш сами главни 120 Гц кор мекунад ки плавни экран кор мекунад ва ин телефон андроидаш i13 сар меша вақти апгрейд мекунем бо балон шидан мекунад. Ва камераи задниш боша 108 мегапиксел, фронталнаш боша 32 мегапиксел. Оперативкаш 8 мешавад, аккумуляторш 5000 мАч, ҷои заряд як Type-C, колонка, стереодинамика. Стереодинамика чӣ гуфтани гап? Ҳам ай боло мехона, ҳам ай поёне 3D музика ҳам гӯш карда мешавад дар телефон. Так тарзи кор карданашро нишон додам ва тарзи камера карданашро бинед ки телефон чанд икс пеш мебарад ва чӣ хел качество вақти камера мекунад. Дар комментария бинависед ки ҳамин телефон ба нархш меарза ё ки намеарза. Ибд так основной камераш ва и боша фронтальная камераш ки ба шумо нишон медиҳам. Мана бинед, даже фронтальнашам пеш мебарад. Нархи телефонҳо памяти 8/128 патоки навш омадаги дар магазини Realphone ки 16990 рубл. Хеле дурӯға гуфт 15990 рубл. Бахшиш 15990 рубл дар магазини Realphone аксия рафтеса ба нархи 15990 рубл метавонед ки харидорӣ кунед. Доставкаи мо ба тамоми областҳои Россия, Тоҷикистон, Москвада бошен то пеши метротона доставка мекунем. Доставка Тоҷикистон ай 700 рубл, областҳои Россия 300 рубл, дар ини Москва боша ай 300 рубл сар мешавад. Рақамо барои экран, барои заказ кардани телефонҳо метавонед ки айози заказ кунед.